Телефони Infinix Note 40 Pro оперативкаш 12 мешава бо оперативкаи 8 чанд ҳастай. Телефон бошад, дизайнша ба шумо нишон метам, свети сабз ва свети сиёҳ мешава ки дар ин комплектатсияш чихол, стекло, блок, скрипка, тамоми чиз дорад. Дигар ягон чиз дигар телефонда намехарӣ. Плюси бо ҳама хубаш дар чия ки телефон безпроводной заряд мегирад. Экран 120 Гц кор мекунад ва экран боша аввалной телефонора гашта Г. Камераш боша 108 мегапиксел. Бахшиш 108 мегапиксел. Нархошон бошани телефонора 22990 рубл дар магазини Realfon сар мешаванд. Агар ҳам хеле телефонҳои шумо дар кор бошанд, мағқул шуда бошанд, рақамҳо дар болои экран барои заказ кардани телефонҳо. Агар ай ҳамаи нархҳои телефонҳо бохабар шудан хоҳед, дар телеграм-канали Realfon подписатсия мекунед, ай нарх новахвош бохабар мешед. Доставка боша ба тамоми шаҳру областҳои Россия, Тоҷикистон ва дарони Москва ҳама метроҳош дорем.